Assalomu alaykum do'stlar aziz, mardam, tomoshabinlar muhtaram. Mana tarafi aeroport meraman. Esa do'ston. Adres abinen, Chordovay aeroport. Nigah qiling bachcho, ayna. Ko'prik, most. Robasi aeroport. Adres abinen do'ston, adresa. Ina chiyay? Valversden. Anami kuchada xonai mo'ay. Merem. Nafaroyi ki барои иҷора шиштан квартира мекувен, хона барои иҷора мекувен. Ина бар шумо дӯстон варианти созай. Беҳад варианти хуб. Ҳеҷ шаки аэропорт расай калон. Роҳ. Анами тараф мерем. Хонара тамошо кунем бача азиз. Дӯстои меҳрубон, дар масъалаи рекламаи ширкати Акаи Нозим иншоалло ки 2 сол мешавад ки мо ҳами Акара навор мекунем, дар аввали видео рекламашон мекунем. Шидагӣ нест ки одаме гуфта бошад ки Ака бори мо дер омад ё ки бори мо наомад. Иншоалло дӯстон ба дили пир муроҷиат кунем. Ширкати Акаи Нозим яке аз ширкатҳои беҳтарине ки мо ҳамроҳш кор мекунем. Дар масъалаи бурдани бор, расондани бор чӣ хел бугум ҳаракат мекунанд ки ами 10 рӯза 15 рӯз як рейс Торикистон баранд дӯстон. Ма дар бораи кадом территория мақсад бор мебарам гап мезанам. Гӯш кунен, фақат аз номи Сауду ТВ Акада муроҷиат кунем бача азиз. Бор бурда мешавад ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳри Нав, Регар, Ваҳдат, Бухтар, Вахш, Хурусон, Ҷиликул, Шаҳри Туз, Ёвон, Норак, Данғара, Темурмалик, Фархор, Ҳамадонӣ, Восеқулоб ва дигар самтҳои Туркистон бор мебаранд дӯстон. Агар ки борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, худшон омада ба ҷои зистон бортона мегиранд мебаранд. Масъалаи хизматрасонӣ дараҷаи олӣ бо нархҳои арзон кор мекунанд. Фақат дӯстон вақте ки занг мезанем мегӯянд ки мо аз канали Саудо ТВ тамошо кардем. Як хонагай 39 квадратай нархи дастрас мегирен моҳона зиндагӣ. Ҳар моҳ платит зиндагӣ бача азиз. Инҷа Z Mobile. Бинен дӯстон мерем. Ина таги домора бинем бачаҳои азиз. Ман ами худам омадам нишон додастам ки ами фаҳмои шумо бошад дӯстон. Ки мисол ами хонаи мо киҷо дай, адрес киҷо ина. Дидастен? Хушрӯ нигоҳ кунен. Табака. Ин хело омадам мерем устод. Супермаркет Муҳаммад ҳамис мерем дӯстон. Инами дом и тарафш. Инами домда мегардем нигоҳ кунед. Ина дӯстои азиз, ина таги дом. Нигоҳ кунед, дидастен ина? Адреса бинен. Онамуда мерем ҷа. Баъди ҳамо раҳи поезд мешавад дӯстои азиз. И тараф мерем бо нем Акара десен. Ана миҷа бачаҳои азиз боз масҷидай. Масҷиди панҷвақта. Медонед кумай масҷид? Инами хишти пухтае ку. Инами масҷидай бачаҳо. Доми моро бинед. Ина дӯстои азиз нигоҳ кунед. Ина инҷа барои бозӣ кардани кӯдако, яке майдак боғча кардаган. Тара масҷидай. Инами дом. Якта дата тиреза аймо ҳай. Ами хонара ман авор мекунам, у тарафта тамошо кунед. Рафтем бача азиз. Ина дӯстон. ай ҳамиҷа бо масҷида нишон тем. Ина бачаҳо. Ина миҷа масҷида ина. Озҷа медурем. Этажи чандымда? Якум этажа. Рафтем ака.
دوستای عزیز، یک етаж лифтора бинем, якта дута лифт. ай хонаи ҳамсояҳай, че бу хонаи ҳамсоя, иш ҳамсоя. ин амиҷа хонае ки ман авор кеса, намия достои азиз, 39 квадрат ҳай. бисмиллаҳи роҳмани роҳим. хоб ина кали дор. инҷа мешавад ҷои пояфзол, бигӯем ки попшимонӣ, ҷои пояфзол. маҳкамаш хулоса. дар инҷа бачаҳои азиз, якм мешавад ҷа ин ҳоҷатхонааш. фикр мекунем ки созай дӯстон, барои квартира истоданда, барои иҷоранишинӣ. ин инҷада боша баня, мошинаи ҷомашӯӣ. ин дӯстони азиз, ана инҷа мешавад кухниш. ин кухни. ов, плита, холодильник, трезаж. ин дӯстони азиз, трезаж. я нигоҳ кунед, ина проектш, ин ами хонача хулоса. ин инҷа боша як хонаи 4x6 бачаҳо. ина якта хона, як хонаи 4x6. бародарон, бинда. рости гап бисёр мепурсам бачаҳои азиз, ки ягон хонае нест ки барои иҷора бестем. ина ҳамин варианти создустон барои шумо. ин ҳолат хулоса. агар ки лозимтон боша, агар занг занед бестем дӯстон. чӣ шароит дорад ба худаш? иҷода главни шароитҳо. печка, хоб шифонер, ине ки мебелош, диван, инами ҳолат, шкафчаи пеш диван, хона абой, об, свет, кондитсионер дӯстон. хулоса дӯстон, хонаи тайёра ами мегирем, иҷоранишинӣ ҳар моҳа меспарад бачаҳои азиз. дӯстои азиз, дидена чӣ хелае хона? яъне ки хона барои иҷоранишинӣ қабул мекунанд. моҳона 4000 сомонӣ. просто дӯстон беҳуда занг назанен. мақсад муомила надорад. 4000 сом агар дошта бошен, ҳар моҳа қувваи яъне ки супурдан дорен, имкони супурдан дорен, ина акара номероша мемонад дар рӯи экранатон. соҳибхона, соҳибу менависем, занг занен, масъала кунед, бием бишнем. ай ҳаминҷа дӯстон ба ҳамин аэропорта 3 минут пиёда ҳай. хай чӣ хел бо диден хитон. аввали видеоро нишонтон додам, ҳамаш фаҳмои хитон шидак. агар лозимтон боша, агар марамад ина акақати масъала кунед. лайк бонен, дар канал подписатсия кунед. чизе ки дорен дӯстон, дар WhatsApp ма роӣ кунед. ман меом видео мекунам. YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, хулоса сайтҳое ки мардум барои харид кардани хона тамошо мекунанд. зинда бошед, рамад ки моро ҳар рӯза шумо тамошо мекунед бачаҳои азиз.